салом бинандагони гиромӣ, дар барномаи навбатии пизички ман оиди бемориҳои суратии кӯдакона маълумот медиҳем. Дар фасли тобистон дар натиҷаи риоя накардани қоидаи оддии тиббию санитарӣ бемориҳои суратии рӯдаи меъдаи кӯдакона бештар ба назар мерасад. Ба ин бемориҳо гирифтор мешаванд кӯдакони хурдсол. Ба ин бемориҳои суратии меъдаи рӯда пеш аз он исҳоли шадиди меъдаи рӯда ба назар гирифта мешавад. Пеш аз ҳама ҳам панҷшунаги ҳам нисбат ба беморӣ зиёдтар аст. дуюм исҳоли хунин. хуб баъд тифи шикам, паратифо, бемории салмонеллез, баъд дигар бемориҳо. пеш аз ҳама бемории шадиди суратии меъдаи рӯда чӣ сар мешавад? вақте ки кӯдакон чизҳои ифлос, обои наҷӯшонда, меваҳои ношуста, хӯрокое ки мисол мегирем вайроншудагӣ ҳастанд, хуб бозичҳое ки ангезандаи микробу бактериё дар он ҷо вуҷуд дорад, вақте ба даҳан мезананд, ин ангезандаҳо ба воситаи даҳон ба меъдаи рӯда меафтад, дар меъдаи рӯда хуруҷ мекунад, баъд ба наҷосат берун меафтад. дар ин вақт исҳоли зуд дида ба назар мешавад, дида мешавад, наҷосат лобдор мешавад, сабзчатоб мешавад. ин дар бемории суратии рӯдаи меъда ба назар мерасад. аҳволи кӯдак яке бора вайрон мешавад, кӯдак бетоқат мешавад, касб мешавад, нӯшокӣ наменӯшад, иштҳо мемонад, кӯдак касб беҳад баланд мекунад. гоҳо мешавад ки рагкашӣ, беҳушавӣ ва варамсар ба назар гирифта мешавад. беҳолӣ, бемадорӣ, кӯдак чашмони кӯдак фурӯ меравад, лабу даҳон хушк мешавад. ин бемории шадиди сурати меъдаи рӯда. исҳоли хунин чӣ хел дидан мумкин аст? вақте ки дар баробари ҳамин исҳол қайкунӣ дар наҷосат хонобат дида мешавад. дарди сахти шикам ба назар мерасад. тифи шикамам ба монанди тас, беқувватӣ, бемадорӣ кӯдак аиштҳо мемонад. салмонеллезам ба мисли ҳамин аст. давраи ниҳоии ҳамин касалон аз як чанд соат то чанд рӯз дар бар гирифта мешавад. вақте ки падару модар ҳамин ҳолатҳоро дар кӯдак мушоҳида кард, зудтар ба наздиктарин табиб муроҷиат мекунад. то омадани духтури ба беморхона бурдан ба кӯдак тез маҳаллу регидрон менӯшонанд. ҷӯшобаи биринҷ, оби ҷӯш омадагӣ, оби бо намак шур карда шуда, лекин ширдия манъ кардан мумкин нест, додан дар кор то чен имконат хӯрдани кӯдак. кӯдакҳои вазнинро албатта ба беморхона хоб мекунанд. тавсияи мо чӣ иборат? тавсияи табибони оилавӣ: пешгирии беморӣ, нигоҳ кардан дар кор ки кӯдакҳо беназорат намонанд, аз ҳар ҷо хӯрокҳои ҳархела истеъмол накунанд, хусусан меваҷотҳо, сабзавотҳои полизӣ, ки дар шаби рӯз бисёр меваҷотҳои полизӣ аз қабили бодиринг, помидор, тарбуз, харбуз, чунки дар дохилашон дорои химиявӣ аз ҷумла нитратҳо бисёранд. вақте ки истеъмол мекунанд ай ҳад зиёд, чанд мева рӯбарӯ истеъмол мекунанд, бод аз болои ин мехӯрдагиҳо бод мешаванд обҳои наҷӯшонда истеъмол кунанд. дар натиҷа кӯдак ба ҳамаи бемориҳое ки мо гуфта гузаштем дар онаи кӯдакон гирифтор мешаванд. бинобар он ҳар як падару модар лозим аст ки ҳамин бемориҳо эҳтиёт кардан, пешгирӣ кардан дар кор ки ба ҳамин бемориҳо гирифтор нашаванд. баъд кӯдаконе ки шири модар истеъмол мекунанд бениҳоят кам ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. кӯдаконе ки лоғаранд, камхунанд, рахи беморӣ доранд, инчунин диатезаҳо доранд, ҳамин инчунин бо омехтҳое ки сунӣ мехӯранд, ба ин кӯдакон тезтар бисёртар мешаванд, чунки масъулияти баданашон заифтар аст. барои ҳамин ҳар як сари чанд вақт аз духтурони табиби оилавӣ маслиҳат пурсанд дар кор. ба ғайр аз ин бо бемориҳое ки ба назар гирифта мешавад, фасли тобистон кӯдакҳо ҳама вақт дар назар гирифта намешавад. кӯдакон сари лӯч дар ҳавлӣ, дар кӯча мегарданд, бемории гармсел мегӯянд ки майнаи сари кӯдак гармӣ таъсир мекунад. аломатҳоаш мисли бемории шикамравӣ меъдаи рӯдаи кӯдакона ҳамчун аломатҳош монанд мебошад. лекин ин кӯдак тез аз ҳуш меравад, кӯдак беҳол мешавад, таъсир беҳад бениҳоят баланд аст. дар ин сурат ҳам кӯдак дар ҷои салқин мехобонанд, тез нӯшокӣ метаванд. дар сурати таъхир кардан метавон ба духтури наздиктарин табиби оилавӣ муроҷиат кардан дар кор аст. дар кӯдаконе ки дар боғчаҳо мераванд,
моҳшумаро вақте ки ҳамин беморӣ падару модар ба хайр рисанд, ҳамина хоҳиш мекунам аз волидайни муҳтарам ки ба ҳамин боғчаҳо кӯдакон набаранд, чунки дар сурати бурдан як бора бештари кӯдакон ба ҳамин бемор гирифтор мешаванд, чунки дар якҷоягӣ аз якдигар хӯрок мехӯранд, як коса аз дасти якдигар гузаштанашон эҳтимоли зиёд дорад. барои ҳамин дар хона ман кардан кор табиби оилавиро коркуни тандурустия ба хона даъват кардан кор сари вақт табобати кӯдаконро баро монанд дар кор ки кӯдак ба ҳолати вазмӣ наафтад. Бемориҳои сироятӣ шадид медаруда, инчунин бемориҳои зарпарвин зарча мегӯем, бештар дар фасли гармо ҳам хуруҷ мекунад. ин бемориҳо нишона чӣ хел фаҳмида мумкин аст? кӯдак аз иштиҳо мемонад, кӯдак беҳол мешавад, заиф мешавад, хӯрок кам мехӯрад. баъди давраи ниҳоӣ ки шуд гузашт, кӯдак дар чашмони кӯдак, дар саи чашмони кӯдак зардӣ пайдо мешавад. инчунин пешоби кӯдак сурх зарча мешавад, ахлоти кӯдак сарчатоб мешавад, ки аз ҳама бемории сирояткунанда дар байни кӯдакон дар назар гирифта мешавад. барои ҳаминам вақте ки ҳамин ҳолатҳо мушоҳида карда шуд, бо тавсияи табибон дар хона тобот карда мешавад. фақат бо хӯрокҳои парҳезӣ нӯшонидан як кас нигоҳбини кӯдакро дар алоҳидагӣ дар хонаи алоҳида бармегирад. касе ки нигоҳбин мекунад бояд ҳамин гигиенаи беҳдоштии шахси хиша бояд риоя кунад. дастҳояш бо собун шӯяд, либосҳои кӯдакро ки истифода бурда шудааст бо собун шудан накор, бо содаи ҷомашӯӣ, бо маҳаллои хулорамин ба дастон ифлос бо модар ба дигар фарзанд нагзаронад. ба ғайр аз бемориҳое ки ғайри сироятӣ нисбат ба бемории дигар беморан дар назар гузашта шудааст. Мана мо гуфтем танзилити шадид, танзили музмин, гулудар мешавад. хоб баъд бемориҳое ки мисли бемориҳои узвои нафаскашӣ, инам аҳёнҳо ба назар мерасад. бемориҳое ки мо гуфта гузаштем, бемориҳое ки меянд ки афтобзадагӣ, ина ба назар мерасад, ки кӯдаконро мувофиқи фасл либос либоси мувофиқи фасл нигоҳбин кардан дар кор. кӯдаконро беназорат мондан дар кор нест. ба ғайр аз бемориҳои сурати маъда руда ҳаст бемориҳое ки узвои нафаскашӣ гуфта мешавад, бо роҳи ҳавогӣ қатрагӣ мегузарад, ки ба монанди сурхча, баногӯшак, сурхакон, баъд дигар бемориҳо ҳам инчунин дар назар дошта шудааст. вақте ки барои ҳаминам бояд падару модарро мо хоҳиш мекунем ки тақвим имконӣ ҳаст дар тамоми нуқтаҳои тиббӣ бунгоҳи саломатии МСДО ҳар як кӯдак мувофиқи синни сол бояд дар ҳамон ҷойҳои истиқомат бояд эм карда шавад. вақте ки ҳамаи табибони маҳаллӣ коркунии миёнаи тандурустӣ муроҷиат мекунанд, падару модарон илтимос фарзандон бурдан дар кор бояд эм гиранд. кадом кӯдаконе ки беморанд, табибони оилавии худашон медонанд ки то як чанд муддат манъ мекунанд гирифтани ҳамин имро. вақте ки ҳолати беморӣ гузашт, бо даъват мекунанд эм мекунанд ба хотири пешгирии бемориҳои идорашавандаи узвои нафаскашӣ. дар натиҷа риоя накардани қоидаи оддии санитарии беҳдоштӣ, вайронкунии реҷаи обдиҳии хӯрокдиҳии кӯдакон, бисёрии паша, инчунин якбора бе маслиҳати табиби кӯдакон аз шири модар ба шири гов ва дигар омехтаҳою хӯрокҳои номувофиқ гузарондани кӯдакон ба амал меояд. ба ин бемориҳо бештар кӯдакони ширмак, лоғар, камхон рахиту диатезошта, вазнин тавлидшудагон гирифтор мешаванд. барангезанагони бемориҳо микроорганизмҳо ва бактерияҳоянд. манбаи беморӣ баъзан кӯдакону калонсолони беморанд. кӯдаконе ки нав тавлид мешаванд дар беморхона, хуб эми зидди бемории сил мегиранд ва бемории фалаҷ мегиранд, инчунин гепатит. баъд дар 2-3-4 моҳагӣ пентавалент гап мезанем мегиранд, хуб рота мегиранд, баъд бемории фалаҷ. дар яксолагӣ бемории сурхча, дар 1 соли 4 моҳагӣ якум реаксияи акидес, баъд дар 6-солагӣ бемории сурхча, дар 1-солагӣ. ин бемориҳо ин иммунизат чӣ дорад? дар бадани кӯдак нисбат ба ҳамин бемориҳо иммунитет пайдо мешавад. дар сурати гирифтан кӯдак сабук мегузаронад. барои ҳамин ҳар як падару модар волидайни муҳтарам мо хоҳиш мекунем ки ҳамин эмҳое ки мувофиқи тақвими календарӣ ҳаст, вазори тандурустӣ тавсия додааст, ҳамина сари вақт бояд гиранд барои тандурустӣ саломатии кӯдакон. дар нагирифтани беморӣ вақте бемор шуданд, ҳам саломатии кӯдак, ҳам хараҷоти пулӣ сарф мешавад бо вазмин дар сари падару модар. барои ҳамин мо хоҳиш мекунем ки ҳамин тавсияи табибони маҳаллиро бояд иҷро кунанд. дар баробари бемориҳои сироятӣ, инчунин дар кӯдакон бемории ғайрисироятӣ ҳам ба мушоҳида карда мешавад.
кӯдакон гоҳо аз модар бо вазни кам таваллуд мешаванд. инчунин бо зарпарвани модарзуте мегӯянд ки инам вақте таваллуд мешаванд чашмони кӯдак зар, пӯсти кӯдак зар, ҷигари кӯдак калон, ин ба ягон тобат мегзарад давоми 40 рӯзи баъди таваллуд. барои ягон ташхис кашидан дар кор нест аст. инчунин бемориҳое ки дар назар мешавад бисёр вақт олуси кӯдакон, олуси яктарафа, наздикшаванда, олуси дуршаванда, ин ба мушоҳида мерасад ки гоҳ хештавориам, никоҳи хештавориам таъсир кардан мумкин аст. инчунин вақте ки модар ҳомила мешавад, бояд ки гирду атроф наздикон худшам эҳтиёт кунад ки ҳамин тифли батн сиҳат саломат ба дунё биёяд. чико кунад дар кор? вақте ки аз бемориҳои шамолхӯрӣ, аз бемориҳои асабонӣ шавидан, аз бемориҳои шамолхӯрӣ, аз бемориҳои тасп мекардагӣ сироятӣ эҳтиёт кардан дар кор аст. вақте бисёр модарони муҳтарами мо то семоягӣ ҳомилагӣ эҳтиёт намекунанд ё сари вақт ба духтури момодоя, акушер-гинеҳо муроҷиат намекунанд, ҳамина таъсирашон гузаштан мумкин аст ки баъд кӯдак таваллуд мешавад, ҳамин бемориҳо дар назар гирифта мешавад. барои ҳамин аз модарони муҳтарам, модарони ҷавон ки хонадор мешаванд, вақте ҳомила шуданд, ҳар моҳ як маротиба то кӯдак ба дунё омаданд, табиби маҳалла ё табиби бонувон дар назар мегиранд камбуде ки дар модари ҳомиладор ба назар гирифта мешавад, сари вақт тавбат мекунанд. кӯдак 100 солим ба дунё мебояд. ин давлати падару модар аст. бояд шавҳарон, наздиконам бояд беаҳамиятӣ накунанд ки ҳамин модар ё хоҳаре ки мисол магирем ҳомиладор аст, тифли баъд шуда сиҳат саломат ба дунё биёрад. инам як хурсандӣ дар оила мешавад. тиб тасдиқ мекунад ки кӯдаконе ки бо фишорбаландӣ косама таваллуд мешаванд, аз модароне ки ба духтур муроҷиат намекунанд, инчунин модароне ки фишорбаландӣ доранд, камхунӣ доранд, дар вақти кӯдак кардан, дар вақти таваллуд кардан мушкилӣ ба миён мебиёяд. кӯдак вазбин таваллуд мешавад, норасоии ҳаво дар майни асад дида мешавад. хуб дар вақти таваллуд фишори зан баланд мешавад. яке аз сабабҳое ки фишорбаландии косахон ба назар гирифта мешавад ҳамин мебошад. бинобар он бояд ҳамин модарон вақте ки ҳар моҳ муроҷиат кардан фишори хуни модарро мебинанд, камхуни модарро мебинанд, бояд ки дар ҳамин ҳолат бояд ҳамин хӯроки модар бояд ҳама вақт серкалория бошад, хӯрокҳои серғизо. дар як рӯз реҷаи хӯрокхӯри якрӯзаи модарое ки кӯдаки ширмак дорад, ин чи ки ҳомила ҳастанд, 2 дона тух тавсия мешавад, 500 грамм кабути мевагӣ, ним литр шир, 200 грамм гӯшт, баъд хӯрокҳои сервитамин ки ҳам барои тандурустии модар лозим аст, ҳамчунин барои тифли батн наша. вақте ки модар ҳама тарафа солим аст, кӯдаки солим ба дунё меорад. хуб инчунин дар баробари бемории сироятии кӯдакон, беморие дар назар гирифта дар фасли тойсон ки фақат дар фасли хунукии сол, инчунин зимистон тирамоҳ аввали бор гирифта мешавад. ба ин беморӣ гирифта мешавад зуком. вақте ки ҳамин ягон аҳли оила касали зуком шуд, бояд ки кӯдака алоҳида ҷой диҳанд дар кор. баъд ҳамун калонсолон бояд бо ниқоб кӯдака нигоҳбинӣ кунанд. кӯдакҳо хурдан бемории зукомро беҳад вазин мегзаронанд. аломати зуком ба монанди тасп баланд мешавад, кӯдак сулфа мекунад, беқтоқат мешавад, аиштиё мемонад. агар ки сари вақт муроҷиат накард, сулфа зиёд мешавад, ба дамкӯтаҳӣ, илтиҳоби шуш ба назар гирифта мешавад. барои ҳамин тезтар муроҷиат кунанд дар кор ки ҳамин илтиҳоби шиш буд ба дараҷаи вазин омада нарасад. барои ҳамин хоҳиш мекунем аз падару модарон ки кӯдакое ки бемор доранд, зудтар ба наздиктарин нуқтаи тиббӣ табибони маҳаллӣ муроҷиат кунанд дар кор ки бемории зуком тезтар сиҳат бошад. вақте ки кӯдак гирифтори бемории зуком шуд, ҳавои хонаро тез иваз кунанд дар кор, фарш хонаро бо латтаи намнок тоза кунанд дар кор, кӯдакро тез нӯшондан дар кор. вақте ки ҳарорат баланд мешавад, ҳаби парастамол ё ки нӯшокии маҳлули парастамол нӯшондан дар кор. баъд ба духтури минтақаи муроҷиат кунанд дар кор аст. падару модарони ҷавон уребша аҳамият зиёд исм мебаранд. уребша ҳисоби тандурустӣ 2 соат зиёд гузоштан дар кор нест, иваз кунанд дар кор. уребчаро хоҳиш мекунем давоми 24 соат мондан дар кор нест. ягон ҳолате ки ягон сафар меред, ягон меҳмоне мераванд ё дар хона 2 соат зиёд мондан дар кор нест, иваз кунанд дар кор. кӯдак зур мебиёяд, кӯдак мон ором хоб равад. ҷойгоҳ гузор либосе гӯ иваз кунанд дар кор. дуруст пас кӯдакро шуштан дар кор. баъди ҳар як қазои ҳоҷат
бадани тифлро бояд шустан дар кор, бо оби тоза, либосҳои хубшон дар кор, ки гӯдак роҳат хоб равад. Барои пешгирӣ кардани бемориҳои ғайрисуръатӣ пеш аз ҳама гигиенаи шахсӣ, беҳдоштии тиббии ҳар як шахс риоя карда шавад. кӯдаконро беназорат бояд нагузошт. фақат аз хӯрокҳои тоза, меваҷот, сабзавоти полӯзии шуста, обҳои ҷӯшонашудагаи дарё, ҳавзу, кӯлҳо истифода бурдан дар кор. асбобу анҷомҳои хона ҳама вақт тоза нигоҳ доштан дар кор. Бинандагони гиромӣ, ин буд маълумоти мухтасар оиди бемориҳои ғайрисуръатӣ ва суръатии кӯдакон дар барномаи пизишки ман.